ассалому алайкум бародарои азиз, худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Ана бародарои азиз, як ҷои кор шуда як бародар муроҷиат кард ки ана одамам дар кора як 50 одам. Ана ин бародар дар Подмосква кор мекардастай. Барои коронавируса, барои нами коронавирус баленса сохтаистанд. Ба ҳамон хотир ин бародар дар 50 одам, қариб ҳамин 50 одам дар кор шудастай. Ана одам гуфт ман меёвам мақсад пирраи одама, ана мефорам ки тоҷикои худмон боша ки ана мақсад соҳиби ҳамин маблағ шаванд. Шумо бедокументен, документ дорен надорен, мақсад дар оҷа қабултон мекунад. Бепарво бошем бародари азиз. Ана хирди хӯрокша мета, ҷои хубша мета, ана кор объёмай бародаро. Мақсад агар ки бугӯй авансат мета 5000 10000 фарқиш нест. Авансат мета. ҳамон бародар чӣ гапи гуфтагия, мақсад мо гапи ҳамон бародара гуфтаистем дар шумо, расондастем. метавонен бародарои азиз занг бизанен, суҳбат кунен, ҳама тарафа бирен бибинен. аввал бирен бибинен кора. ана баъд барои разнаравочиш намедонам мегира намегира, не ки шпакиловка кардан дар кора, ана ба фикрам стяжка, ин хеле коро, паталог задан дар кора, ин хеле коро, хай корои устогиай. Устогира ман агар мефаҳмидам ҳамаша ногир мекардам. Ман худам намефаҳмам бародаро. Ба ҳамон хотир кадомит ки мефаҳмен ана гуфтаистам. Хай мақсад зангиш бизанен, агар ки мабудai бигира марҳамат мерен кор мекунен. Не ки ҳамаш объёмай бародаро. Бо мегум аванс метатон. ҷои хоб хирда хӯрокша метатон. Не ки объёма ки буд ки кардӣ баъд маблағта медодам дастай. Ба ҳамон хотир ана ман шумода расондастам. Ана баъд бародарое ки як кора мо мондем, хай як чандташта шуморо ҳақорат кардан. Ана ҳичи гап надора. аллоҳ баракатон тия. мо ҳам дар вақташ кабдем. барое ки ҳамин мақсад дашмон ки кардӣ дашмонат мекуна. мо беҳақлӣ монда бигем каги бидем ки значит моро кисан дашмон ҳақорат. ба ҳамон хотир ман аз шумо хафа нестам. ана ман чӣ тон мегум? ман ҳам қартон мегум ки ман худам дашмон кабдам. ана пушаймонам. нав ақлам дар сар загиядам мақсад. нав навад чанд қа пеш. агар чизе ки мақсад маъқулам нест, тамошош намекунам. мебурам мерам. кори хуб дастай. на сарма вайрон мекунам, на сари як каса вайрон мекунам. на одама зиқ мекунам. ба ҳамон хотир ана коми душмон мекунӣ, ихтиёр дар таи дастат. комит намекунӣ, худо баракатат я. ана ба ҳамон хотир бародаро, агар гапи мара бигирен, фоида надора. фоида надора. мо ҳамаи кор аз сармон гузаштагия, ҳамаи кор. не толка ма любойташ да ҳаёт дами кора кардиям. любойташ. ба ҳамон хотир агар чӣ қадар ягонташ ба сабр набоша, намедонам. ман миллио нестам. ман гапора гуфтаистам тон бародаро. ман миллио нестам. просто ҳамчун бародар. чӣ хеле ки як кас хонат меҳмонӣ биёя, ана ҳурмату эҳтиромш кунӣ, чанд қадар хирсанд мебурам меравад да. ин хеле аст правилно бародаро. хеле хирсанде меравад ки ман ба хеле шуморо ҳурматон мекунам. ана ҳамчун бародар мегум тон. гӯшам кунен, гӯшам кунен, гӯшам накунен, таваккалтон ба худо. худованд нигаҳбонтон боша.